салом алайкум бародарон. касоне ки дар KineMaster ягон бор видео монтаж кардаанд, баъзан вақт мешавад медонанд ки дар KineMaster яъне силой илова карда намешавад ва чӣ хел ин проблема бояд ҳал намуд, чӣ хел бояд мо силой яъне илова кунем. ва дар баъзе телефонҳо мешавад якто силой илова карда вале аз ин зиёд карда намешавад, валекин телефони мо боқувват мебошад ва KineMaster фикр мекунад ки телефони мо зӯраш ба ин чизҳо намерасад. хуб, барои ин проблемаро ҳал намудан ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам. аввал ба қисми 16 видео медароем ва 16 аз 10 нӯро интихоб мекунем. албатта хуб, биёед ягон фон интихоб мекунем. хуб, фони сафедро интихоб мекунам ман ва шумо метавонед ҳама намуд фонро интихоб кунед. хуб, ба қисми силой пахш мекунем ва ягон видеоро интихоб мекунем. хуб, ман видеои интрои каналамро интихоб намудам ва шумо метавонед ҳамаи намуди видеоро интихоб кунед. ва чӣ хел ки мебинед, мо наметавонем силой яъне добавит кунем. чӣ хел бояд ин проблемаро ҳал намуд? ин проблема ҳалшаванда аст ва мо метавонем ин проблемаро ҳал намоем. баъд аз баромадан аз KineMaster ба қисми настройки он ворид мешавем ва ба қисми информация о возможностях устройства пахш мекунем. чӣ хел ки мебинед, видеосилой не поддерживается нависта шудааст ва мо ба қисми сетрчик дар гӯшаи ин барнома буда пахш мекунем. чӣ хел ки мебинед, дар ин ҷо се настройка ҳаст ва мо бояд запустит оценку прямо сичасро сар диҳем ва баъд аз сар додани оценка производительность каме интизор мешавем. хуб, баъд аз тамом шудан мебинем ки видеои мо аз 540p ба 720p яъне гузашт ва шумо метавонед акнун HD видео редактировать кунед. ва боз ба қисми редактировать медорем ва мебинем ки оё силой акнун добавит карда мешавад ё не. чӣ хел ки мебинед, ҳоло ҳам намешавад. ба мо хабар медиҳад ки мо наметавонем яъне силой илова кунем. ва боз яъне мо чӣ кор кунем ки яъне телефони мо силой добавит кунад. ва боз як роҳи дигар ҳаст. хуб, ба қисмати настройки ворид мешавем ва ба қисми поён меравем ва дар поён қисми расширени эксперименталные настройки пахш мекунем. ва боз ба поён меравем ва дар поён ба қисмати Unlimited Video Layer Mode пахш мекунем ва онро фаъол мекунем. ва ба мо мегӯяд ки яъне мо функсияи силои беохирро яъне илова кардем ва шояд телефони мо зӯраш ба чунин чизҳо мо шиносташ яъне нарасад. ва агар шумо боварӣ доред ки телефонтон зӯраш ба чунин чизҳо мерасад, шумо ин чизро аз қисмати настройки фаъол кунед ва боз ба қафо бармегардем ва акнун месанҷем ки оё акнун мо метавонем силой илова кунем. хуб, чӣ хел ки мебинед, акнун қисмати силой ба мо яъне фаъол карда шуд ва мо метавонем акнун силой чӣ қадаре хоҳем илова кунем. хуб, ҳозир ман яктои дигар силой интихоб мекунам. ва чӣ хел ки мебинед, акнун мо метавонем силой аз 2 ва ё зиёда яъне силой илова намоем. бародарон, чӣ хел ки шумо шоҳид шудед, акнун мо метавонем дар видеоҳоамон силой илова кунем ва ин қисмати силойро шумо метавонед низ дар телефонтон чунин фаъол кунед. бародарон, ҳамаш ҳамин буд. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва ин видеоро бо дӯстонтон пахш кунед. боқӣ хайр ва дар амони худо бошед.